пир шавану ҳамон номи боя Маҳмадназарам ранги номи худшон палвон шуда равад. Омин. Шоиш дия. Шумо ба барори кор. Баранда истода ман гап занам. Як палвону аспсаворро марҳамат кунед назди марра. Як, як, ду, се. Як, ду, се. Аввало ассалому алайкум меҳмоно, палвоно, ҳамдиёрони азиз. Пеш аз шурӯъшавии бозӣ аз ҳамаи шумоён эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки 2 минут вақти худро дареғ надониста хомӯш истон. Аз қори муҳтарам илтимос мекунем, ки дар ҳаққи гузаштагони мо ва ҳамаи шумоён як дуои фотиҳа кунанд. Марҳамат, қори. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي مقبول تلاوة قرآن، خوشنودی حضرت رحمان، حلاوت ایمان، مغفرت گذشتگان بخشیدیم، هدیه کردیم ثواب و ثمره آیات‌های کلام ربانی را. اول مرتبه رضاگی حق سبحانه و تعالی، برهانت آدم صفی الله، نوح نبی الله، ابراهیم خلیل الله، سرور کائنات خلاصی یعنی به نام حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم، برهانت جمیع پیغمبران، جمیع اعضا و گوشه پیش خوابیدگان، برهانت امام اعظم صوفی گردلاله، برهانت گذشتگان، پدران، مادران، خواهران، دادران، فرزندان، از ما گذشتگان، از ما دعای فاتحه بودگان، برهانت پدر مادران که همه آنهایی که خرد کلان امروز در همینجا جمع آمدند و گذشتگان همه را میبخشیم. الله از خود برهانت متفاهم مذکور محمدنظر پهلوان، بیبی سعدی پهلوان، خدایا خداوندا همه‌شون گذشتگان ما غریق رحمت کند، شایسته جنت کند. خدایا خداوندا از شفاعت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله مناسب گرداند و دیدار بیچون و چگونی خود مشرف گرداند. به من کمال کمال و کمال. پهلوانا، مهمانا، پس از اولش همتون را عرض میگویم، البته همه کار با کمبودی هست، کمبودی میشه، بغیر از یک یگان خودش. من این شبا بعضی مهمان ها بودن کم و کمچینی شده باشد میباشند. دویمه برادرها پهلوانا، محمدنظر پهلوان پهلوان بود، خدا را شکر خطا من همین شما بودن میتاخت. من برادرها بودن هم ردیف و هم وی محمدنظر پهلوان تدارکات امروزه مجلس و همه پهلوان هایی که همراه محمدنظر پهلوان تاختن و بوسکشی کردن کم کم نوچیز باشدن تحفه خود را پیشکش میکنند. از همه شما احترام را خواهش میکنم که همین آدم هایی که خوانده میشوند ناماشونه شرایط داشته باشند، مرحبت بیایند، هر کدامشان خداشان سالماشون و دستاشان میگیرن توفاشون نداشته باشند، هم قشلاقاشون فرسانشان ما میتیم همین سالمه توفیه توفیه میگه اشتباه کجا رفته توفیه میگه از دهه اماندره بارده پهلوان، از دهه مایکته Эшони Бобохон Абунас паҳлавон аз деҳаи Хуҷағариб Хушмурод паҳлавон аз шаҳри Панҷакент Сироҷ паҳлавон марҳамат кунанд. Сироҷ, Сироҷиддин аз деҳаи Шӯрнова Шоди паҳлавон, Нурмаҳмад паҳлавон, Самеъ паҳлавон аз шаҳри Панҷакент Садри паҳлавон, Ҳоҷи Намоз Мавлон паҳлавон аз деҳаи Сӯҷина Ҳоҷи Раҳим аз деҳаи Навобод Қодирберди паҳлавон, Шоди паҳлавон, Турсун паҳлавон аз деҳаи Артуш Бобои Бурҳон аз деҳаи Кошона Фармон паҳлавон, Амо паҳлавон аз деҳаи Мардон паҳлавон, Аббос паҳлавон аз деҳаи Рӯзонно, Абдусамад паҳлавон аз деҳаи Мендона, Салим паҳлавон аз деҳаи Сибте, Эли паҳлавон аз деҳаи Боғиён, Фармон паҳлавон аз деҳаи Фароғ, Олмаз паҳлавон аз деҳаи инам Фароғ мемон мешавад. Яке аз паҳлавонҳои ҳозир худо бишкур калонсоли мо дар ҳамин ноҳия Корвон паҳлавон дар деҳаи Ҷонбулоқ марҳамат карда солимо тоҷикистон марҳамат. Фармони Кошона марҳамат. Солим якуро пахте аз номи раиси федератсияи бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент Раҳмонқул Фарид Каримов як асп, як бузғола, як гилем, як телевизор, $100. Марҳамат ҳоҷи бобо Қодир сар кунед. Ман паҳлавонро як шои. Салом алейкум тамошобинони муҳтарам, дӯстони азиз. Имрӯз дар як бузкашии мо қарор дорем. Ҳамаи мо шумо нақл мекунем ки ҳоҷи Маҳмадназар ки буданд, дӯсти мо, бобое ки ҳама шумо ҳурмат мекардам. Э, бармақ накун, эй! Барзу! Барои ҳамин имрӯз ҳама ҷамъ омадааст. Баъзе мо албатта ба некӣ ёд мекунем, баъзе мо ҳамчун паҳлавон таъриф мекунем. Ҳама фикр мекунам ки хаёл кунанд ки ҳама дар оянда дар набуданаш ҳама ҳамин одам ёдоварӣ кунад. Рӯҳи шод бошад, хонаи охираш обод бошад, мана фарзандаш умри дороз бо баракат. Имрӯз як бузкашии калон ташкил карданд. Ман хеле бовар мекунам ки ҳама якдилона хушрӯ бозӣ мекунанд. Ман барои кор сиҳат саломатӣ умри дароз. Бозии динангӣ, бозии наонқадар хуб набуд. Хуб, бози бозӣ одам фикр мегузарем. Бозии навбатӣ ҳама медонанд, вақт намегирем. Имрӯз мана акои Муродқул, Умедҷон, ҳоҷи Маҳкамбой ҳама дар ҳамин ҷамъ нигоҳ ҳаматон бояд ки барои рӯҳи худ худо раҳматӣ шуда бозӣ хушрӯ кунед. Ҳаматон сиҳат саломат, тинҷ бошед, кишои кор бошад. Иззат хотират набуро. Худат бо девори назанӣ. Иззат гуфти якум соли мо мо тавсия мегим ҳар ду хотир набуро. Фаҳмидӣ? Барои кор. Ҳоло бозам мешавад якум соли мо. Умед, ело. Солиме ки ба поён рафта, ой, алка неҷа. Солиме ки рафта ба поён меғалтад. Аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ҳоҷи Раҳмонқул Каримов як сар асп, як буз, як гилем, $100 амрикоӣ. Ба болои Амир Солим аз номи соҳиби асп ба номи Тоҷикистон 1000 сомонӣ илова гардид. Ҳаракат кунед. Аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ як асп, як билет, $100, як сарбуз аз номи аспономи Тоҷикистон 1000 сомонӣ. Ба болои Амир Солим аз номи Ҳоҷи Абдуазиз аз деҳаи Зиддӣ 5000 рубли Россия илова гардид. Солими дар майдон буда як сар асп, як сарбуз, як гилем, $100, 1000 сомон пул, 5000 рубли русӣ. Тозе паҳлавоно. Солиме дар майдон буда аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ соҳиби асп бо номи Сифар як сар асп, як гилем, як сарбуз, $100, 1000 сомонӣ, 5000 рубли русӣ. Иловаҳо аз номи соҳиби асп бо номи Тоҷикистон ва аз номи Ҳоҷи Абдуазиз деҳаи Зиддӣ. Телевизор гуфтам? Паҳлавоно ҳаракат кунед. Солими дар майдон буда аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳру деҳоти Панҷакент соҳиби асп бо номи Сипар як сар асп, як сарбуз, як гилем, як телевизор, $100, 1000 сомонӣ аз номи асп бо номи Тоҷикистон, 10000 рубли Россия. Аз номи Ҳоҷи Абдуазиз бародари акои Афзалшоҳ 10000 рубли Россия. Солими дар майдон буда аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов як сар асп, як сарбуз, як гилем, як телевизор, $100 аз номи акои Афзалшоҳ, 10000 рубли Россия аз номи Ҳоҷи Абдуазиз бародари акои Афзалшоҳ Дӯстбойзода аз деҳаи Қумоқ соҳиби асп бо номи Тоҷикистон. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Шаҳзод Ҷумед шуд. Солими дар майдон буда ба болои Амир Солим аз номи соҳиби асп бо номи Ракетаи ёрӣ Ҳоҷи Маҳкамбой Руфатов 5000 рубли Россия илова гардид. Солими дар майдон буда аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ Иззатулло ҳаракати хуб карданд. Асп бо номи Шамшоди Ҳоҷи Зубайдулло буд. Дар умум Солими дар майдон буда аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳру деҳоти Панҷакент Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов як сар асп, як сар буз, як гилем, як телевизор, $100 аз номи акои Афзалшо Дӯстбойзода 1000 сомонӣ, аз номи ҳоҷи Абдуазиз 10 000 рубли русӣ, аз номи ҳоҷи Маҳкамбой Руфатов соҳиби асп бо номи Ракетаи Ёрӣ 5000 рубли Россия. Дар умум як гала пул, як гала мол гузардасти Зариф паҳлавони шаҳри Панҷакент. Ҳаракат, ҳаракат, ҷониби марра, ҳамтари дигар, кал дармон, кал дармон, ҳаракат кунед, гузардасти Зариф, гузардасти Зариф, ҳаракат кунед, паҳлавон, лаба. Чӣ гап? Паҳлавон аст дар замин, эҳтиёт кунед, эҳтиёт кунед, аспа хезонед аввал. Ҳаракат кунед, паҳлавоно, ҳаракат кунед. Гузардасти Ҷавҳар небуд, гузардасти Ҷавҳар буд, асп бо номи Звер буд, гузарзамин. Солими дар майдон буда, солими дар майдон буда аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳру деҳоти Панҷакент ҳоҷи Раҳмонқул Каримов соҳиби асп бо номи Сипар як сар асп, як сар буз, як гилем, як телевизор, $100 аз номи акои Афзалшо Дӯстбойзода аз деҳаи Қумоқ соҳиби асп бо номи Тоҷикистон 1000 сомонӣ, аз номи ҳоҷи Абдуазиз 10 000 рубли русӣ, аз деҳаи Зиддӣ аз номи ҳоҷи Маҳкамбой Руфатов 5000 рубли Россия. Гузардасти Исмат, гузардасти Исмат паҳлавон, ҳаракат кунед, паҳлавон. Аз номи шоҳи мардон паҳлавони деҳаи Киштудак Шодравон 200 000 ӯзбекӣ. Ҳаракат кунед, гузарзамин. Ба болои ҳамин солим, ба болои ҳамин солим аз номи ҳоҷи Мавлонбердӣ аз деҳаи Зиддӣ 2000 рубли Россия. Ҳаракат кунед, солим бениҳоят калон шуда рафт. Солими дар майдон буда аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ як сар асп, гузардасти Афросиёб аст, гузардасти Афросиёб аст, асп бо номи Лидер бошад. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Солими дар майдон буда аз номи ҳоҷи Раҳмонқул Каримов Як сар асп, як сар буз, як билет, як телевизор. $100 аз номи Акои Афзалшо Дустхӯрзода, 1000 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Абдуазиз, 10,000 рубли русӣ аз номи Ҳоҷи Маҳкам Боруфратов, 5000 рубли русӣ аз номи Ҳоҷики Мавлонбердӣ, 2000 рубли русӣ аз номи Ҳоҷишоҳи Мардони Киштудак, 200,000 ӯзбекӣ буд. Афросиёб паҳлавон, Афросиёб паҳлавон аз деҳаи Яктахона, аз бо номи Лидер, аспи Шаҳзодҷон аз деҳаи Хусар. Бара муборак. Такая бардоред. Такая бардоред. Солими мерафтагӣ аз номи писарони Шаҳбоз Дадаев, дуруст, Шаҳбоз Дадаев, Замир ва Вазир, 5000 рубли русӣ, як адад телевизор. Солими рафта истода аз номи писарони Шаҳбоз Дадаев, Замир ва Вазир, 5000 рубли русӣ, як телевизор. Баборои Амирсолим аз номи Акои Обидҷон, соҳиби асбоби пӯй бо тахаллуси Обид Банкер, деҳаи Суҷина, $100 амрикоӣ. Дар умум соҳиби дар майдон буда як телевизор, 5000 рубли русӣ, $100 амрикоӣ. ҳаракат кунед. Нурманда палвон, хуш келибсиз, хуш келибсиз. Дозардасти Муҳаммад Саид Солими Солими дар майдон буда аз номи писарони Шаҳбоз Дадаев, Замир ва Вазир, 5000 рубли русӣ, як телевизор аз номи Акоёби Ҷон Банкер, $100 амрикоӣ. Ҳаракат кунед. Ҳаракати навбатиро Муҳаммад Саид паҳлавон аз деҳаи Майката, аз бо номи Мавҷи Дарё буд, аспи Акои Олимҷон. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Шогирди муаллими Дадаев мана марҳамат карда омада гиред назди марра. Кани, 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 кай омад? Ки омад? Ҳаракат кунед. Гузардасти Абдураззоқ аз бо номи так, чӣ будем? Саман буд. Хуб, ҳаракат кунед. Аспи Устобобо. Боғиён. Ҳаракат кунед. Ба болои ҳамин Солим аз номи шогирдошон, аз номи шогирдони муаллим Дадаев, фарзандашон, аз номи фарзандашон будем, 100 сомонӣ илова гардид. Солими дар майдон буда аз номи писарони Шаҳбоз Дадаев, Замир ва Вазир, 5000 рубли рус. Шогирдои муаллими Дадаев кани куҷо ба шумо? Дадаев ва шогирдошон кани? Марҳамат, марҳаба, наздик шавед. Солим аз номи набераҳои муаллими Дадаев. Ҳа, шогирдо кани шумо? Марҳаба, наздик шавед. Хун хӯрда шумоно ёд додаги навиштана, хондана. Марҳамат, марҳаба. Мана аз номи акай Баҳрон чанд сум? 100 сум добавка шуд. Умидҷон, эълон кунед. Хоб, зинда бошед. Ҳоҷи соҳиби эҳтиром, хуш омадед. Бовар кунед, хело хурсанд шудем. Солими дар майдон буда аз номи Дадаев Шаҳбоз, фарзандонашон Замир ва Вазир, 5000 рубли русӣ буд ва як телевизор буд. Аз номи Бахтафрӯз болои ҳамин Солимба 100 сум добавка шуд. Аз номи Ашур Апачи колхозчиён 200 сум добавка шуд. Ҳозир паҳлавоно рӯз дар дасти якои Акбар Шоҳ буд. Раҳмат шумо доллар, раҳмат, ҳазор раҳмат. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Рӯз дар дасти Фароз боред. Кани камтари дигар ҳаракат кунед. Ҷониби марра, ҷониби марра. Солими дар майдон буда як адад телевизор, 5000 рубли русӣ буд. Намедонам, ду нафар ба фикрам 100 сомонӣ илова карданд. 200 сомонӣ дигар. Ҳаракат кунед мухлисо. Пули дар дасти ман будаги 100 доллар, 5000 рубли русӣ, 500 сомонӣ. 100 доллар аз номи якои Обид Банкер буд. Илова дар болои ҳамин Солим. Ина бинед, аз номи писарони Шаҳбоз Дадаев, муаллим, омӯзгор. Пиёдаҳо, пиёдаҳо, ҳама илтимос, ҳамотон боз. Ҳоз як даме дига ҳама болои кабе барамон. Биресед, бояд ҳамин тамошо хушхусар мегузарад. Рӯз дар замин аст. Дар замин. Абдураззоқ, ғайрат кунед, Абдураззоқ. Амиршоҳ аз пиёдаҳои ду тарафи майдон аз ҳамаатон эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки одобу усулу тартиби риоя карда як тараф бомиста, бародарон. Амиршоҳ, ғайрат кунед, Амиршоҳ. Рӯз дар дасти Амиршоҳи деҳаи Юрӣ. Камтари дигар рост карда гиред. Набераҳои Дадаев Баҳром, Вазир ва Замир. Тамоми меҳмононе, ки аз роҳу дури наздик омаданд ба ин ҷо, аз кулли шаҳру деҳоти Панҷакент ва бурун аз он, аз номи ана ҳамин мардуми деҳаи Юрӣ, мо низ аз ҳамин ҷо ҳастем, хуш омадед мегӯем. Нури дидаву тоҷи сар. Тартиботи ҷамъиятиро риоя кунед, мараро холӣ карда истед. Ана пиёдаҳо хелоҳо зиёд ҳастанд имрӯз тамошобинон. Меҳмони олиқадр аз шаҳри Екатеринбурги болои ҳамин Солим ва аз номи Асрор Дадаев 100 сомон бо добавка шуд. Аз номи Беҳзод Дадаев боз 100 сом добавка шуд. جهان گذردستی کدام یک مهمان است. بله آمد. گذردستی کدام یک مهمان است. حرکت کنید. باید سراجیدی باشد. از بالای اریانی بابای تربی برید. از بالای اریانی بابای تربی برید. تری تری دیگر غیری ادب پهلوان گردانده. نه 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 یک تراگی آوردگی. نتوزید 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 نتوز نتوز نتوزید. آدمی افرا آوردگی اینجا بید. سراج خب سالمی در میدان بود از نامی پسرانی شهباز دادایف نبرگانی بهرام دادایف زمین و وزیر بود. 1000 روبلی روسی یک تلویزیون از نام اکوی آبیجان بانکر $100 اضافه شد و خیلی ها پول اضافه شده بود. سراجدین پهلوان سراجدین پهلوان از ناحیه شهرستان دهه چشمسور از بادامی اریول اسب بابای تردی دهه اورمتن ناحیه عینی اسبی حاجی رامش خوش آمده. آفرین. فرقت پهلوان خوش آمده زنده باشد. نمیخوای کشیده انگیره تنده تا داده بیاره. آفرین. سالم نوبتی نمیدونم سالم نوبتی از نامی همسینفانی بابای سعدی 800 سومون پول و از نامی بابای سعدی پهلوان $100. باید چپه اعلام میکردم نافهمی شد. سالم رو از نو اعلام میکنم. از نامی بابای سعدی پهلوان $100 امریکایی یک پلیتا گاز یک پلیتا 200 سومون پول. بابای جلیل پسری بابای عبدالرحیم بابای امی سالم از نامی همسینفانی بابای سعدی 800 سومون پول. حرکت کنید پهلوانا. سالمی در میدان بوده از نامی بابای سعدی پهلوان این که اکوی اسمت نامی برادری اسمت پهلوان و عزت پهلوان از دهه یوری. خب $100 از نامی پسری بابای عبدالرحیم بابای جلیل یک لیتر 200 سومون پول. بابای امین سالم از نامی همسینفانی بابای سعدی 500 سومون پول. حرکت کنید پهلوانو. $100 یک پلیتا 700 سومون پول. بابای امین سالم 300 سومون پول از نامی همسینفانی بابای سعدی برادر اسمت پهلوان 300 سومون اضافه گردید. در عموم از نامی بابای سعدی $100 از نام بابای جلیل پسری بابای عبدالرحیم یک پلیتا 200 سومونی از نامی همسینفانی بابای سعدی 800 سومونی. Накафе, паҳлавоно. Гузардасти Муҳаммад Саид буд. Гузардасти Исмат. Гузардасти Исмат паҳлавон. Ба болои ҳамин солим аз номи ҳамсинфони бобои Саъдӣ 200 сомони дигар илова гардид. Дар умум 100 доллар, 1000 сомон пул, боз 200 суми дигар, як плита. 100 доллар, як плита, 1200 сомон пул. Гузардасти Сироҷиддини Минбачи шаҳристон аз бо номи Зарафшон. Нафари дигар. Офарин. Хуб, солими дар майдон, солими дар майдон буда аз номи бобои Айби Сироҷ не, Айби Сироҷ не, бародаро. Солими дар майдон буда аз номи бобои Саъдӣ 100 доллар, аз номи бобои Абдуҷалил 1 литр 200 сомон пул, аз номи ҳамсинфони бобои Саъдӣ 1000 сомон пул буд. Сироҷиддин паҳлавон, деҳаи Чашмасор, ноҳияи Шаҳристон, асп бо номи аспи ноҳияи Шаҳристон, асп бо номи Паймон, аспи Анорқул Ҳоҷӣ буд. Бара муборак. Умед, боза доред, меҳмон боло бурд, мардум намефаҳмад. Як аз ҳамро арас боло мекунад, эй. Ҳозир меҳмон боло бурд, мардум намефаҳмад. Ман Сироҷҷонга омадем ку, дастара муна шутурад, як шури Темур 15 000 пул буд. Акои Ҷаъфаршоҳ, Тоҷикистони ҷаҳонпазир. Як той. Ҳоле набаред, набаред, набаред. Ҳоле набаред, ҳоле истед. Ҳозир калонка боло бимона, мардум мегӯяд ки овоза нашундосем. Тамошобино овози шунидосагитон меяд неме? Ҳозир боло мебарорам, ҳозир. Тамошобин ки овоза нашунид, чӣ дар корем бозӣ? Боло бикир. Аввал калонка боло гирам, баъд мерам. Абаки Аҳрон ҳамиҷа бошед, як бор бед. Абаки Аҳрон. Бобо, эй бобо. Бобо. Эй бобушо. Enne. Enne. Qabiliyati. Бародаро, акнун микрофон дар гирифт. Мо беэлон поё карда будем. Аз ном аз номи ҳоҷи Ғайрат 10,000 рубли русӣ буд. Ба болои ҳамин Солим аз номи ҳоҷи Салим паҳлавони деҳаи Зиддӣ 500 сомонӣ илова гардида буд. Иззатулло паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, набераи Сади паҳлавон, ҷияни Муҳаммад Назар паҳлавон, Муродқул паҳлавон, Давлат паҳлавон, аз номи Шамшод, асби ҳоҷи Зубайдулло аз деҳаи Варзикандаи ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ. Марра муборак. Барзу, ба ҳазур маҳкам. Кани мухлисо, овоз беҳтар шуд ё не? Э қанда тахур мардуми боди Зарафшон. Палвони муҳтарам, ҳозира Солими мерафтагӣ аз номи худам якта той мешад. Болош ба аз номи Нурулло Сиюшов 100 доллар, 100 доллар аз номи Ҳоҷи Сафар ноҳияи Ёвон, ҷамъ як аз 200 доллар. 100 доллари дига аз номи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, як аз 300 доллар майдон ба мешавад. Тамошо кунед, ҳаловат баред. Як аз номи худам болош ва аз номи Нурулло Сиюшов 100 доллар, Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов 100 доллар, Ҳоҷи Сафар аз ноҳияи Ёвон ҳама нағз мешиносад 100 доллар. Ҷамъ як аз 300 доллари амрикоӣ. Солими дар майдон буда. Болои ҳамин ба аз номи Соҳибҷон 100 доллари дига добавка шуд. Ҳама нағз мешиносад аз шаҳри Панҷакент. Аз номи Шоҳимардон 200 сомонӣ добавка шуд. Ҷамъ як аз 400 доллар пул, 200 сомонӣ майдон ба. Тамошобинои азиз, овоз нағз рафтосми? Э саломат бошед. Ҳаматона омад-омади соли навти табрик ва муборакбод гуфта ба хонадони ҳар яки шумо тансиҳатӣ, хотирҷамъӣ таманно дорам. Болои асп аз номи Гулназар 5000 русӣ добавка шуд. Ҷамъ як аз 500 доллар майдон ба. 100 сомони дига аз номи Сторӣ Фароб добавка шуд. Ҷамъ як аз 500 доллар пул, 1500 сомонӣ. Пиёдагаро кам дар қафои китон илтимос. Майдон ба якта аст. Аз номи Болош ва аз номи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов 100 доллар, Нурулло Сиюшов 100 доллар, Ҳоҷи Сафар 100 доллар, Соҳибҷон аз шаҳри Панҷакент Кӯктош, аз деҳи Кӯктош 100 доллар, аз номи Ҳоҷи Зубайдулло аспи Шамшод 100 доллари дига изофа шуд. Ҷамъ як аз 600 доллари амрикоӣ. Тамошо кунед, тамошобинои азиз. Палвоно ҳунаратонро нишон диҳед, гиред, аспам гиред, пулам гиред. Бозардасти Исмат. Исмат. Боз пули дигар номи Шоҳимардон добавка шуд. Аз номи Сайёдҷон аз деҳаи Моғиён 1 миллион рубли узбекӣ добавка шуд. Майдон ба якта аз 600 доллар, 1 миллиони узбекӣ. Бозардасти Иззатулло аз номи аз номи Баҳромҷон писари Ҳоҷи Нурмуҳаммад 5000 рубли дига добавка шуд. Майдон ба як аз 700 доллари амрикоӣ. Як аз 700 доллари амрикоӣ. Ош шавад, ош шавад. Исмат паҳлавон, ош шавад. Иззат, иззат. Солими омадагӣ як асп 700 доллар. Иззат Паҳлавон аз деҳаи Ёри, асби Ҳоҷи Зубайдулло аз марзи Канда, асб бо тахаллуси Шамсо. Ҳама нағз медонад, асб долларро нағз мебинад, мегирад. Барои ҳамин саломат бошед, муборак шавад Ҳоҷи Зубайдулло. 200 доллар аку биёред, ҳозир ҳама ҷо овоза мекунам. Умедҷон, марҳамат. Зинда бошед, ташаккури зиёд. Аз номи набераҳои Ҳоҷи Шодӣ Паҳлавон Самир ва Сунир, Шаҳром Муҳаммад Мустафо, 15 000 рубли Россия. Пиёдаҳо, худатона берун гиред. Пиёдаҳо, пиёдаҳо, худатона берун гиред. Муборак шавад Иззатулло Паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, набераи Саъдӣ Паҳлавон. Як сар асп 700 доллар буданд, як галат доллар аз бо номи Шамшоди Ҳоҷи Зубайдулло, деҳаи Варзи Кандаи ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, аз бо номи Шамшод. Солими дар майдон мерафтагӣ мерафт не? Солиме ки ҳозир меравад аз номи набераҳои Ҳоҷи Шодӣ Паҳлавон Самир, Сунир, Шаҳро Муҳаммад Мустафо, 15 000 рубли Россия. Ҳозир паҳлавоно, тозед лаба. Пиёдаҳо, бародарои азиз, ҳар як боре ки мо пиёдаҳо мегӯем, хеле шумои хурда пиёда мегӯем. Худатона беруни майдон гиред. Лаба даст лаба. Хоб, хоб, хоб. Баъди ҳамин солим, худо хоҳад, автомашина мешавад, худо хоҳад. Палвоно, асп асботона сол шуда иститон. Автомашина мешавад баъди ҳамин солим. Солими дар майдон буда аз номи набераҳои Ҳоҷи Шодӣ Паҳлавон, соҳиби самурай, ёдам ба фикрам, соҳиби асп бо номи Самурай аз деҳаи Ёрӣ, Самир, Сунир, Шаҳром Муҳаммад Мустафо, 15 000 рубли Россия. Акои Мутаило, хуш омадед. Савораи асп бо номи Кашмир, агар хато накунам, аспи акои Олимҷон. Болош хоб, хоб, бале. Касаба аз номи Мутаилло, соҳиби аспи Нико, 10 000 рубли русӣ ворид шуд. Иншоалло, болои автомашина бимонем барои бензинаш. Ана. Ду зардасти намедонам Дамир бошад. Агар Дамир бошанд, асп бо номи Шамол, якои қаҳрамон. Бобур, аспа палвон бабар. Лаба. Хоб. Лаба. Пиёдаҳо, худатон эҳтиёт кунед, аз майдон берун бароед, бародарои азиз. Гузардасти ҷаҳон аз номи Тоҷикистон. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Гузардасти ҷаҳон, мухлисош тайёрия бинед. Аз номи Тоҷикистони Юсуфҷон Юсуфзода аз деҳаи Қумуқ, ҷониби марраҳай кунед, паҳлавон, ҳаракат кунед. Омад кариҳа. Солими дар майдон буда аз номи Самиру Сунир, Муҳаммад Мустафо, набераҳои Ҳоҷи Шодӣ, соҳиби асп бо номи Самурай, асп бо номи Тоҷикистон меояд. Ҷаҳон паҳлавон ҳунарнамоӣ карда истоданд аз деҳаи Фаруқ. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Пиёдагардои, қафо иститон, пиёдо, илтимос, пиёдаҳо, қафо иститон. Ба болои ҳамин солим аз номи Азиз Муҳаммад гуфтедам 100 сомонӣ илова гардид. Хушавлоӣ, гузари хушавлоӣ деҳаи ёрӣ. Ҳаракат кунед, камтари дигар. Гузар ҷони дар даруни 20 метр аст. Ғайри ҷаҳон гардонда, ғайри ҷаҳон гардонда, ғайри ҷаҳон гардонда. Гузар дасти дигар кас монд, гардонда. Мероншоҳ ғайрат карда истоданд. Бо намедонам Матлабшоҳи вешист ба фикрам. Муборакшоҳи Алондара. Мероншоҳ мустаҳкам шавед. Гардонда, гардонда. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Солими дар майдон буда 15 000 рубли Россия. Аз номи Самиру Сонир, Муҳаммад Мустафо, Шаҳромҷон, набераҳои бобои Шодӣ, соҳиби асбо номи Самурай, деҳаи ёрӣ. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Ғайри ҷаҳон гардонда, агар ҷаҳон биёранд рост медароранд, дигарҳо мегардонанд. Ба болои ҳамин солим аз номи Ҳоҷи Беҳрӯз 200 сомона илова гардид. Гузар раси ҷаҳон, ҷаҳон, ҷаҳон. Камтар, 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 ҷониби барра, ҷониби барра. Юсуфҷон дар микрофон дарасед. Ҷониби барра, ҷониби барра. Партед, партед. Тобед, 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 ҷониби барра. Камтари дигар, ҳаракат, ҳаракат. Ғайри ҷаҳон гардонда, ғайри ҷаҳон гардонда. Солим 15 000 рубли Россия, 300 сомонӣ. Партед, партед. Офарин. Ҷаҳон аллакай 3-4 маротиба аст ки солиме ки аз дасташон мекананд рафта мебиёранд. Офарин. Ҷаҳон дасти марра. Солими дар майдон буда 15 000 рубли Россия, 300 сомон пул, боз 5 000 рубли Россия аз номи акои Сайёдҷон туҳфа илова гардид. Ҷаҳон паҳлавон, деҳаи Фарроб, ҷамоати деҳоти Фарроб, асбо номи Тоҷикистон, аспи Дӯстбойзода Афзалшоҳ аз деҳаи Қумоқ. Марра муборак, офарин. Солими мерафтагӣ якта автомашина аз номи амаки Олоқул, падари Исмат Паҳлавон, Иззат Паҳлавон, болош ва аз номи Иззат Паҳлавон 100 доллари амрикоӣ, аз номи Муттаилло аспи никоҳ соҳибаш 10 000 рубли русӣ. Якта автомашина, 100 доллари амрикоӣ, 10 000 рубли русӣ. Майдонба ҷаҳон ними солим монд. Солими мерафтагӣ аз номи Облоқул, падари Исмат ва Иззат Паҳлавон ҳадияев як адад автомобил. Ба болои ҳамин солим аз номи Иззатулло Паҳлавон 100 доллар ва аз номи акои Муттаилло 10 000 рубли русӣ. Дар умум як адад автомобил, 100 доллар, 10 000 рубли Россия. Този паҳлавоно. Кани болельщикои Иззат Паҳлавону Исмат Паҳлавон. Солими майдон будага аз номи падари Исмат Паҳлавону Иззат Паҳлавон якта автомашина, 100 доллар, 10 000 рубли русия, болош ва аз номи Муттаилло 200 сомони аз номи Мақсад, додари Иззат Паҳлавону Исмат Паҳлавон добавка шуд. 200 сомони дига аз номи Кароматилло, амабайчи Иззатиллою Исматилло. Ҷамъ якта автомашина, 100 доллар, 400 сомонӣ, 10 000 рубли руси майдонба. Аз номи Исмат 100 доллар боло шуд, добавка шуд. Ҳа, 200 сомонӣ будааст. 200 сомонӣ. Ҷамъ 600 сомонӣ, 100 доллар, 10 000 рубли русӣ, якта автомашина майдонба. Аспи бобои Турдӣ бурид, аммо паҳлавон кадом як меҳмон ҳастанд нашинохта. Формаш дигар нест. Гул дар паси марра аст. Този паҳлавоно. Ҳозир Муҳаммад чи Матлабшоҳ ва Муборакшоҳ ғайрат карда истодаанд. Камтари дигар. Офарин, офарин, офарин. Аз номи Аҳмади Облоқул, падари Исмат паҳлавону Иззат паҳлавон, як ҳафта машина ва як ҳафта ва бо болояш аз номи Иззатулло паҳлавон $100, аз номи бародаронашон якчанд сомони дигар буд. Ки паҳлавон? Сироҷиддин паҳлавон форма иваз кардан аз деҳаи Чашмасони ноҳияи Шаҳристон, аз бодоми Ариёли бобои Турдӣ, ноҳияи Айни деҳаи Урметан. Мара муборак. Акои Беҳрӯз Замонов, соҳиби асп бо номи Снайпер ва Миллион, назди мара, назди Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов. Марҳамат кунед. Солими мерафтагӣ аз номи Сулаймон паҳлавон, 5000 рубли Россия. Ин паҳлавонам аз ҳамин деҳаи Ёрӣ ҳастанд. Акои Эраш Тоҷикистон иваз кунед. Солими рафта истода аз номи Сулаймон паҳлавони деҳаи Ёрӣ, 5000 рубли Россия. Акои Беҳрӯзҷон Замонов, болои мара, болои мошин, назди мара, назди Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов биёед. Аз номи Сироҷиддини Миндона, соҳиби асп бо номи Ласети, фарзанди акои Самариддин, 100 сомонӣ илова гардид. Солими дар майдон буда, 5000 рубли Россия, 100 сомон пул. Ва аз номи писарои Исрофил Муҳаммадалӣ Муҳаммад Ёсини ки ҳамин 500 сомонӣ илова гардид. Дар умум 5000 рубли Россия, 600 сомон пул. Бозардасти Ширин Шоҳи Ёрӣ, асп бо номи Беспредел, ҳаракат ҷониби марраи боло. Солими дар майдон буда, 5000 рубли Россия, 500 сомона, 100 сомона аз номи Сироҷиддини Миндона. Ғайрат, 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 камтар, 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 камтари дигар ҷониби марра. Иқататахур. Офарин, офарин. Солими дар майдон буда, аз номи Сулаймон паҳлавон 5000 рубли русӣ буд, аз номи Сироҷиддин паҳлавони Миндона 100 сомонӣ, аз номи писарои Исрофил Муҳаммадалӣ Муҳаммад Ёсин 500 сомон пул буд. 5000 рубли Россия, 500 сомонӣ, 100 сомонӣ. Шириншоҳ паҳлавон, деҳаи Ёрӣ, асп бо номи Беспредел, аспи Шароф Чӯпон. Мара муборак. Така бардор, така бардор. Солими ҳозира мерафтагӣ аз номи Табризи Мубориз, писари Аслиддин аз деҳаи Миндона, 50 000 рубли Русия, 50 000 рубли Русия, 50 000 рубли Русия аз номи Табриз, Табризи писари Мубориз, набираҳои Аслиддин, ҳамхизмати Раҳманазар паҳлавон, 50 000 рубли Русия. Аз номи Табриз овоз. Кушои ҷон, хуш омадед. Аз номи Шоҳҷаҳон писари Ғулом Қассоб, набераи Адҳам паҳлавон, касаба 100 доллари амрикоӣ ворид шуд. Ва аз номи як дусе аспе ки аллакай марра кард, Арён Зарафшон, аспҳои бобои Турдӣ Сироҷиддин паҳлавон марра карда буданд, 100 доллари амрикоӣ вориди касса гардида дасти Мамадабек. Аз номи Аҳмади Ёфон, аз номи набераҳои Мустафо ва Муҳаммадҷон 5000 русӣ дохил шуд. Аз номи акаи Аҳмади Чӯпон касса ва 5000 рубли русӣ ворид шуд. Аз номи набераҳошон Мустафою Муҳаммадҷон, оянда солим ба Худохат мемонем. Аз номи Шоҳҷаҳон аз деҳаи Суҷина 100 доллар касса ворид шуд. Шоҳ хуш омадед. Шоҳҷаҳон. Марра муборак, хайрат результат дод, ман хурсанд. Зинда бошед. Таки заима будаги аз номи Мубориз, набераҳои Аслидин аз деҳаи Милнона, ҳам хизмати Маҳмадназар паҳлавон 50 000 рубли русӣ. Аз номи ҳамсифони Маҳмадназар, ҳамхизмати Муҳаммадназар паҳлавони шодравону номдор, падари сарафроз, 50 000 рубли русӣ, 50 000 рубли русӣ дар майдон. Ҳаракат кунед. Аз номи ҳамхизмати аваки Муҳаммадназар шодравон Аслидин аз деҳаи Милдона, 50 000 рубли Россия дар майдон. 50 000 рубли Россия. Ҳало, ҳало, ҳало. Зариф паҳлавон аз шаҳри Панҷакент, 50 000 рубли Россия буд аз номи ҳамхизмати амаки Муҳаммадназар. Зариф паҳлавон, шаҳри Панҷакент. Аспи ҳоҷи Абдуқаҳҳор Қайюмов, ноҳияи Шаҳристон, деҳаи Чашмасор. Марра муборак, асп бо номи Рембо. Хуш омадед. Солими мерафтагӣ аз номи Ёсин, писарони Додиёри электрики мошин, 500 сомонӣ. Солими рафта истода аз номи Додиёр, писари электрики мошин, 500 сомонӣ. Аз номи акои Баҳравар ба болои ҳамин соли ҳамон баҳраваре ки соли гузашта як бузкашии калон дода буданд, чанд? 500 сум, 500 сомонӣ. Гузардасти Фурӯзоншоҳ, ҳаракат кун. Асбо номи Золотои Шӯҳратҷон, ҷамоати деҳоти Косатарош, ёрдом кунед, ҳамин паҳлавон ҷавон аст, якто марра кунад. Фурӯзоншоҳ паҳлавон, ҳаракат кун, ҳаракат, ҳаракат, ҷониби марра. Ғайри Фурӯзоншоҳ гардонда, ғайри Фурӯзоншоҳ гардонда, ғайри Фурӯзоншоҳ гардонда. Камтар, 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 камтар. Эқанда такур. Офарин, офарин. Солими дар майдон буда 500 сомонӣ аз номи Ёсин писари Дониёри электрики мошин буд. Фурӯзоншо паҳлавон, Юсуфҷон ба микрофон нарасид. Фурӯзоншо паҳлавон аз деҳаи Амодара, фарзанди акои Фурқат, асб бо номи Залатой, аспи Шӯҳратҷон аз деҳаи Косатарош. Ҳозира Солими мерафтагӣ 200 доллари амрикоӣ, 100 доллараш аз номи Шоҳҷаҳон аз деҳаи Суҷина, аспи Красавчика Бели Медведа соҳибаш. 100 доллари дига аз номи писари шодравон муаллими Баҳрон Мирҷамол Мирҷалол. Ҷамъ 200 доллари амрикоӣ бурда замин ба парто. Раҳматои калон Шоҳҷаҳон Мирҷамол, раҳматои калон. Майдон ба 200 доллар аз номи Шоҳҷаҳон ва Мирҷамол аз деҳаи Суҷина. Аз номи Шарафи Навобод 1000 рубли русӣ болои ҳамин Солим ба добавка шуд. Ҷамъ 200 доллар, 1000 рубли русӣ. Шарафҷон 11 январ ба улоғ дорам дар деҳаи Навобод, ҳама марҳамат кунад. 11 январ 2026. Аз номи Бахтовар додари Баҳравар 500 сомони дига болош ба добавка шуд. Ҷамъ 200 доллар, 1000 рубли русӣ, 500 сомони майдон ба. Пиёдагардои қафотар исто, илтимос. Гузардаси Муҳаммад Саид аз намедонам Қарақашта бошад. Гузардаси Муҳаммад Саид буд. Хуб, соҳиби дар майдон буда аз номи акои Шоҳи Ҷаҳон, соҳиби асб бо номи Красавчик, деҳаи Суҷина, 100 доллар, 100 доллар аз номи акои Мирҷамол, 100 доллар. Дар умум 200 доллари амрикоӣ дар майдон. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Ҳана 200 доллар, 500 сомон пул, 2000 рубл, 1000 рубли русӣ яна дар майдон. Баъд ин Солим мешавад 300 доллари амрикоӣ аз номи фарзандои шодравон акои Афридин, ҳамсинфи ҳоҷи акои худо раҳматия подшоҳи Маҳмадназар. Шодравон акои Афридина фарзандошон 300 доллар мешавад баъди ҳамин Солим. Палвоно теориятона бинитон. Илтимос, чап. Иззатулло, қафотар бача. Илтимос, қафои ситон. Қадриддин. Қафо кунед, илтимос. Солими майдон буда 100 доллар аз номи Шоҳҷаҳон, 100 доллар аз номи Мирҷамол, 500 сомон аз номи Баҳравар, 1000 рубли русӣ аз номи Шарафҷон аз деҳаи Навобод. Ҷамъ 200 доллар, 500 сомонӣ, 1000 рубли русӣ. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Ҳаракат кунед. Солими дар майдон буданд. $200 1000 сомон аст, не? 1000 рубли русӣ. Боз дар дасти Афросиёб. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Боз дар дасти Афросиёб. Асп бояд бо номи Петняшка бошад. Боз намедонам. Ҳаракат кунед, ҳаракат, ҳаракат. Паҳлавоно ҳаракат кунед, ғайрат кунед. Солими дар майдон буда. $200 амрикоӣ, 1000 рубли Россия. Юсуфҷон, Бариҷон, боз дар дасти Афросиёб, ғайри Афросиёб гардонда. Ҷохили марра, вориди марра, камтар, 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 камтар. Кари, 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 ғайри Афросиёб гардонда. Ғайри ҳами Афросиёб гардонда. Офарин, офарин. Солими дар майдон буда аз номи акои шоҳи ҷаҳон буда. Аз номи акои шоҳи ҷаҳон, соҳиби асбобани красавчи ва Берлин Медвед ва акои Мирҷамол $100, 1000 рубли русӣ ва чанд сомони тоҷикӣ? 500 сомони тоҷикӣ аз номи акои Баҳравар. Афросиёб паҳлавон аз деҳаи Яккахона, асп бо номи Петняшка, аспи жандаразм, фарзанди Бурҳон паҳлавон. Барбуд. Аз номи бобои Африддин, ёдам ёрдам кунед бизанам. Ҳамсинфа, ҳамсинфи бобои Муҳаммад Назар. Ин кисам шодравон. Шодравон. Таки майдон бо будаги шодравон акои Африддин худо раҳматӣ аз номи фарзандошон $300 амрикоӣ. Майдон ба $300 амрикоӣ аз номи фарзандои раҳматӣ акои Африддин, ҳамсинфи бобои Маҳмадназар. Худо ин ҷуроя рӯҳашонро шод кунад. Пиёдаҳо илтимос, давраи хунук накунитон, дур дуриститон, таги ҷарба ҷафситон, илтимос. Мана дидосагитон солимо, солимои нағз, тамошо, ҳаво ҳавои хуб, палвоно мана бе ягон каму камбутӣ бозен каросем. Барои ҳамин шумонам аз шумонам эҳтиромона хоҳиш мекунем, дуртар иститон. Боз дар дасти Амиршоҳ, аспи деҳаи зиддӣ, номаш аз хотира буромад. Аспи акои Нурулло будами, Рӯҳулло будами. Ҳаракат кунед боло, ҷониби марра. Амиршоҳ паҳлавон Зенити Муҳрилло, ҳаракат кунед ҷониби марраи боло. Асбу паҳлавон аз ҷамоати деҳоти Ёрӣ. Солими дар майдон буда 300 доллари амрикоӣ аз номи фарзандони амакӣ. Чӣ буда? Ҳозира майдон ба будаги Солим 300 доллар аз номи фарзандаи акаи Афридин. Болош ба аз номи аз номи акаи Салимбой аз деҳаи Ёрӣ 500 сомонӣ добавка шуд. Ҷамъ 300 доллар 500 сомонӣ. Болои ҳамин Солим ба аз номи Наҷот додари Баҳравар 500 сомонӣ дига добавка шуд. Ҷамъ 300 доллар 1000 сомонӣ. Боз дар дасти Саидшоҳи Киштудак буд. Фарзанди акои соҳиб. Боз дар замин. Ҳоҷи Махамбой Руфъатов, соҳиби асбо номи ракетаи Ёрӣ, як ҷаҳон ташаккур барои ҳурмату эҳтиром ва барои кӯмак кардани мо. Зинда бошед. Ана ҳамун дуоҳои неки шумо буд, ки имрӯз мана мо оҳиста оҳиста бо сари баландгӯя кам омадем. Раҳматҳои калон. Мегӯяд, ки шогирде ки устозро як қадам нагузарад ва шогирд шогирд нест. Шумо ҳам ба мо фахр мекунем имрӯз. Зинда бошед. Майдон ба 400 доллар. 500 сомон аз номи акаи Салимбой, 500 сомон аз номи Наҷот, додари Баҳравару Бахтовар, 300 доллар аз номи фарзандои шодравон акаи Афридин. Ҷамъ 400 доллар. Болош ба аз номи акаи Қамари шофёр 100 доллари дига добавка шуд. 100 доллар добавка шуд. Ҳироҷиддин. Ҳироҷон дорем, хоб дода дорем. Офарин. Сироҷиддин паҳлавони шаҳристон бо Меҳроншоҳ паҳлавони деҳаи Дашти Қозӣ рақобат карданд. Асбо номи Саман буд. Асли зери пои Сироҷиддин намедонад. Асли амаки Мансур буд. Офарин, кашидан иҷозат аст. Ягон хел монеагӣ надорад. Ҳам аз ҷиҳати қонуни бозиҳои бузкашӣ ва ҳам аз ҷониби соҳиб маъракаҳо. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Майдон ба 500 доллар. 100 доллар аз номи Наҷоти акаи Салимбой, 300 доллар аз номи фарзандои акаи Афридин, 100 доллари амрикоӣ аз номи акаи Қамар, Қамари шофер. Ҷамъ 500 доллар. Боз дар дасти боз Амиршоҳ. Боз акои анаму асбо номи асби зиддӣ. Зирек Муҳрилло, асби акои Муҳрилло боз Саидшоҳ кашокаш дорад. Саидшоҳ кашидан иҷозат аст, аммо тоб медиҳад. Ҳаракат, ҳаракат, ҳаракат. Камтари дигар ҷониби марра. 400 доллар. Солими дар майдон буда 500 доллар. Боз дар дасти бобои Фаххор. Аз дар дасти, боз дар дасти акои Хушмурод. Деҳаи Амондара асбо ё бо номи Хулиган, ё бо номи асли амаки Файзулло. Боз Сироҷиддин. Боз дар дасти паҳлавонони Киштудак, Суннат. Ин тарафа дар дасти кӣ бошад? Ҳабибулломи. Агар Тарикани Абузар дасти ҷаҳон асбо номи Акеан, асли Шамси Чӯпон, асбо номи Акеан. Офарин. Солими дар майдон буда буд. $500 амрикоӣ. Ҷаҳон паҳлавон, деҳаи Фаррох, фарзанди Фармон паҳлавон, аз бономи Акиян асби Шамси Чӯпон марра муборак. Ҳозира Солими баъди ҳозира Солими майдон ба мерафтагӣ аз номи Беҳрӯз писари Расули Қассоб $200, болош ва аз номи писари Ҳасан номи боваи Нарзулло 5000 рубли русӣ. $200 5000 рубли русӣ майдон ба. Палвоно ҳаракат кунед, доллара чинед. Қадриддин асба назди мара. Пиёда ақибисто илтимос. Тарафи рост. Қадриддин назди мара. Ҳозира майдон ба таки рафтагӣ аз номи Беҳрӯз писари Расули Қассоб $200, болош ва аз номи бовои Нарзулло писари Ҳасан 5000 рубли русӣ. $200 5000 рубли русӣ. Ҷаҳон. Ҷаҳон. Ҳам довудшин, аз довудунашин. Хоҷаев. Акои қаҳрӣ назди мара биёед. Болои ҳамин Солим аз номи Юсуф писари Далер $50 амрикоӣ добавка шуд. Ҷамъ $250 5000 рубли русӣ майдон ба. $550 мешавад. $500 55,000 рубли русӣ. Пиёдагаро илтимосе, дуне асбоба нагиритоне пиёдагаро. Илтимос. Ҳавоя бинед, бозия тамошо кунед. Майдон ба аз номи Беҳрӯз писари Расули Қассоб $200, аз номи бовои Нарзулло писари Ҳасан 5000 рубли русӣ, аз номи Далер писарашон Юсуф $50. Ҷамъ $250 5000 рубли русӣ. Ба таваҷҷӯҳи якояки шумо мерасонам, шумо имрӯз дар 28 декабри соли 2025 охирин бозии бузкашӣ дар соли равон, дар ҳамин соли 25-ро дар назар дорам, дар майдони деҳаи Ёрӣ, ҷамоати деҳоти Ёрӣ, дар маъракаи соҳиб маърака Сарафроз паҳлавони деҳаи Ёрӣ, фарзанди Муҳаммад Назар паҳлавон қарор доред. Ӯ дар дасти Исмат паҳлавон аст. Аз болои Прадоно 101 асби якои ҷаҳон, деҳаи Сори, ҷамоати деҳоти Моғиён. Солими дар майдон буда $500 5000 рубли русӣ. Исмат. Офарин. Офарин. Исмат паҳлавон. Мана Солиме ки майдон ба буд $200 аз номи Беҳрӯз писари Расули Қассоб, $50 аз номи Далер писарашон Юсуф, 5000 рубли русӣ аз номи писари Ҳасан номи бои Нарзулло. Ҷамъ $250 5000 рубли русӣ. Исмат паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ фирофтан асп бо тахаллуси Прадо 0101. Паҳлавоно Таки мерафтагӣ аз номи бобои Ҳикматулло амаки худам, аз номи небераҳошон Сармад $100, аз номи Солиҳҷон писари Иззатилло 5000 рубли русӣ, аз номи Арастилло Арасту 1000 рубли русӣ, набераҳои бобои Ҳикматулло майдон ба ҳайге палвоно $100 5000 рубли русӣ, 6000 рубл, $100 6000 рубли русӣ. Майдон ба аз номи набераҳои бобои Ҳикматулло Сармад писари аки Раҳматулло 100 доллар, Солеҳҷон аз номи писари Иззатулло 5000 рубли русӣ, Арасту 1000 рубли русӣ, ҷамъ 100 доллар 6000 рубли русӣ майдон ба. Майдон ба номи набераҳои амги Ҳикматулло Сармаду Солеҳҷон Арасту 100 доллар 6000 рубли русӣ. Аз номи акаи Ниматулло писари амаки Ҳикматулло 200 сомонӣ дига добавка шуд. 100 доллар 6000 рубли русӣ 200 сомонӣ. Эълон кунем. Зинда бошед. Кани тозед паҳлавоно, ҳаракат кунед. Баъди ҳамин солим майдон ба мешавад асп. Аз номи набери ҳамаки замони Худо раҳмати Худо хоҳад якта асп мешавад. 6000 рубли русӣ, 200 сомонӣ, 100 доллар. Дар майдон 100 доллар, 6000 рубли русӣ, 200 сомон пули тоҷикии миллӣ. Ҳаракат кунед паҳлавоно, ғайрат кунед, ҳаракат кунед. Баъди ҳамин мешавад аз номи набери раҳмати ҳамки замон Ромин будааст номаш. Худо умрашо дароз кунад, як той мешавад. Баъди ин асп мешавад аз лаба. Аз номи амаки Ҳикматулло 100 доллар 8000 русӣ бидад, 6000 рубли русӣ, 200 сомон пул. Кани тозед паҳлавоно. Пиёда эҳтиётшо гурез омад. Ҳаракат кунед, ҳаракат. Ҳамаи ана ҳамин солимҳо, ҳамин солим, ҳамин ҳозира солим аз номи набераҳои амаки Ҳикматуллои булдозерчӣ. Тозед паҳлавоно. Дар дасти Иззатулло асп бо номи Ателла буданаш дар кор. Аспи тӯйчи қассоб ҷониби марра ҳаракат кунед. Иззатулло Ҳадяев фарзанди амаки Облоқул, набераи Саъди паҳлавон, яъне Муродқулу Давлат паҳлавон. Офарин. Баъди ҳамин солим мешавад аз номи Ромин якта асп наберам ки замон. Бобур куҷо ба асба бар паҳлавон ба? Ҳама электрикам солимошона тито, мардако хизмат мекунанд. Аспе ки ҳунарнамоӣ кард, асп бо номи Ателла буд, аспи тӯйчи қассоб, деҳаи Ғусар, Иззатулло паҳлавон. Деҳаи Ёрӣ ҳунарнамоӣ карданд. Офарин, боз дар замин аст. Солими дар майдон буда аз номи набераҳои амаки Ҳикматуллои булдозерчи деҳаи Ёрӣ $100, 6000 рубли русӣ, 200 сомон пули тоҷикӣ. Иҷа биё. Боз дар дасти Сироҷиддини Шаҳристон асп бо номи Европа ё Зарафшон, аспи бобои Турдӣ буд, мутаассифона. Боз дар дасти Ҷавҳару Шириншоҳ. Шириншоҳ, ғайрат кунед. Боз дар дасти Корвон Мени Саидшоми.